Раҳим Продакшн. Ин марам мега? Марам! Ту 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 намегум ҷаби. Ҷабиё? Качас естаки. Ту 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 ту. Yeca. Не. Ё мере. Ҷо мерам? Хизмат. Хизмат? Не. Чӣ дар миён 2 сол? А то 2 сол миён арӯс шу кадар. Намедонам. Арӯс чу намекуна? Ма ваъда метам ту да. Ин ҳамин рӯз агар ман бирам на духтаро чу арӯсошо нағзашо мераван хизмат шу мекунан ку? Ҳамин хизмат мерем, ман ту да ваъда метам ки бием ай хизмат, ҳамин арӯса ман худам гирифта дар ту метам. Дурӯғ мегӣ. Уна чува Раҳими ҷураи ман арӯс дошт, хизмат рафт, омад ки аллакай шу када арӯсаш. Мерам меом я ҳафта да духтар шу буда, я ҳафта да шу мекунам. Арӯси тура ҳеҷ ка намегира биё рафте. Ки мега намегира? Дурӯғам шайтон дора ки ман бирам, мара фиреб каси арӯсум шу мекунаи. Эй! Ҳа. И арӯси тура ҳеҷ ка намегира. Чуа? И ба ин рӯзо ку ту ворияша ҳазорташа фиреб када дамо месупора. И коргари мо. Арӯс! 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 Отаҷон, меёфтам. Падар хуб аст, вале модар нозанин аст. Фарзанде ки ҷенгои аз онҳо мерояд, меваи рӯи замин аст. Отаҷон, отаҷон! Як, ду, се. Бия. Ту ба сиёсати ма ку метарсӣ. Э, бадам гум шавте. Безор кад. Бо қилиқи нав ёд гирифтӣ. Бо қилиқи нав ёд гирифтӣ, ҳа? Сайёра? Ҳа. Даро рафтаси та ҳадашида? Не, дарам нарафтеста. Ба чӣ мета тез хӯрдеси? Ба медиёши шумо ма намапайзара? Мемирам гушнагида. Шакарои очагинамон. Оша, оша, бихе, хоҳари азиз. Бихе. Хай, оста оста бихор, ранги духтар бихор. Шигири кунад ҳамон формаи бачагит кади ту бача шида рафтай. Авқотхӯри форми бачагӣ духтари надора, фаҳмиди, апайзара? Не, не, биги, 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 биги. Оша, оша. Се, рафтӣ. Э, ношигири шуме ба медиам як материал ина айким куҷа гашта омадем, а хонаи бибиш нарафта мардаша куҷо боша? Пас дора ҳамун тамондаю агар ордо шол бу мара ҷанг мекунад. Бо ҷодугар хестӣ? Ҷодугар, ту намурдӣ? Чӣ қанала дорӣ? Ҳа? Чӣ қанала дорӣ, мардак? Ираи куҷа ёфтӣ бо? Ҳа? Бо ита парон парон нагирифтӣ дар даруни хонаи ман? Катагиё зур, э мардаки бемиён, ман набошум ку дар ҳами дашту пушта як рӯз да мембури таи гушнагира, фаҳмидӣ? Ира дидӣ? Э, дар дасти ма буд. Ман девона шидам ки иро дар дасти ту мемонам. Э, мардаки сода, э. Занакҷон, медонӣ чӣ? Ман шӯхӣ кардам. Шӯхӣ кардӣ? Ман гуфтум як шӯхӣ кунам. Ҳозир Ин касулкара барои чӣ дар сар мондум ки гуфтум биём дунёи зардолӣ хӯрдагӣ та бимонӣ. Ина ман бар мондам дар ҷош. Ҳозир ман шӯхиро дар ту нишон медиҳам. Фаҳмидӣ? Мардак. Ина ҳозир ман ҳами туфака бутум та. Ана. Мара чиликта. Не ки ман пеш аира дохтан условия дорум. О? Ана нигоҳ кун. Ба шарте ки қатима и тохиша намерои. Майда охи. Ол бе я телаш кун. Ҳами даст ай чала даст ҳами ай чилик ҳами чала намебромад. Мо ё туф мекардем мебровардем медровардем ша ё ки собун. Ана нимиш рафт. Ана ки условия ма мегум гӯш кун. Ай ҳами рӯз иборат одноклассникта удалить мекунӣ. Вайбер баъдаша. Rahim Production. Rahim Production. Блин, ам пушти девол омадам, ами очам почам набина, сар пар вайрона. Э, биё, ба мегирам тире. Набинам бо ай ҳами рӯзаҳо ман бимонам, я асабама ором кунам. На мешдай ку. И и и. Асаб ором. Ҳоли бе ҳаме грези ҳоли шинохтумуд. Е духтари ҳами кали сафарбекай ҳоли бе. Э ҳайфи ту бори духтаре. Ҳайфи ту бори духтар. Оли оли мерам пеш хочат мерам оли бе. Сохти оташида ами оташ ами хебат бар рафт саша хур рафт. Биё ку, ҷураҷон. Биё, биё, инҷа. Ҳамиҷа бибандем та ҳам. Тамом инҷа. Апай Зара! Ух, боча. И раис маҳалла чӣ кор мекунад ай чи? Биё, ака, биё. Ҳастам ҷо. Биё, биё. Э, кани ол духтар дар инҷа? Ҳамиҷа буд, намедонам. Хони аст. Намедонӣ. Аҳамият бите. Я пас паси девол та я аҳамият наметӣ. Чо раис, охи тозае ку ҳар сар мехезам аввал Не, мести. тозаи озодаи ту занаки ай ҳама аки тозаи маҳалла ягон камбудӣ нест. Паси деволат ита ягон бӯи ғилинҷова, бӯи дуд наброма. Ҳамин қафои ҳамин Ҳо, девол. ҳо, ним хафаи девол. Ман кам дар кор бор қати боғ рафтам. Ай ҳамуҷа гашта омадастам, бовар намекунӣ ҳамсоя. Чӣ охи, чӣ буда ки бо? Ҳами ман ягон бор як худада фиреб кардагиам ё дурӯғ гуфтагиам. Не, раисҷон. Ҳами ҳамсоя дӯст оинаи ҳамдигарай. Меган ай сад хеши дур як ҳамсояи наздик беҳтар. Рост шо бугум ҳамсоя гап байни худ мо ман хеле мардак ё ай нестим ҳеҷ када намегуму ҷанг накӣ. Мо лоимӣ қатӣ. Ай ям падараш нестай ман мефаҳмам. Бепадарӣ калон кардани фарзанд қиндай. Ҳай ба ҳар рӯ эҳтиёт ку. Сайёра духтарат нав омадам дар паси девол сигарет кашидеста буд. Э, не. Бовар ка ҳамсоя дурӯғ намегум таи анбори худой сигарет кашид. Э, мара, мара кадманта. Э, чо мекунӣ ҳамсоя? Кадманта мара. Чо мекунӣ? Напарам пеши ҳавай Э, кадман не, не, шаб ҳамсоя, э, дар кор нест. Наход духтара барои як сигарет кетманшаб кунӣ чи э, чӣ дар кор якеме? Як духтар дар бори бисёр. Э, раисе. Ҳамсоя ҷон, хай ба хубӣ бифаҳм ҷавонай, ислоҳ мешавад, намекунад дига охи. Ман вай барои сигарет кашиш кадман шаб намекунам охи, мара иҷа. Барои сигареткашӣ кетманшаб намекунӣ? Не, охи, не. Ба барои чӣ кетманшабш мекунӣ? Охи ин ми саҳар ай хов хестам. Ҳа? Ҳамин хел сарам дард дора ки асабо монда охи, шумо медонед ку раис. Сар то асабӣ охи асабӣ. Ҳо. Ҳа? Гуфтам сайёра, як дона сигаретам бите, қасама дар қасам хӯрд ки сигарет надорам гуфта, ҳа? Ҳа? Ҳо.